Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд навъи мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастаи мошинои Opel Astra G 169 вагони, Mercedes-ои Zajek ва ҳастаи BMW 3 ва 21011 ва трактор ва газелои боркаш ва Lexus-ои 350 ва ҳастаи Camry ва Opel Sedan ва 21007 ва дигар навъи мошина ҳастаи ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 160 сомон 5 дирҳам. Навор асар мекунем, маромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, як компания грузоперевозка хубро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Yoqub яка бурои шуморо аз Москва, Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёвон, Ваҳда, Тисор, Регар ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонад. Аз шаҳри Бохтар сар кардагӣ то Данғара, Кӯлов, Вусеъ, Фарход ва территорияи Калхозу Обшин 25 та ноҳияҳои шаҳри Хатлон оварда мерасонанд. Якуним камази ҳастае ки ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияш бурда мерасонанд. Фарқ надорад Кӯлобай, Вусеъ, Фарход куҷо ки набошад бурда мерасонанд. Ва инчунин территорияи тобе марказӣ ям Душанбе ҳама территорияш, яъне ки территорияи гӯшаи вараи Душанбеда оварда мерасонанд. Ва инчунин дӯстон мошини майда ам дорам ки мошини майда кади рафта буртона аз замун ҷои кор ё ки аз замун хонатон рафта мегиранд, яъне ки мошини майда рафта аз ҷои кор то пеши камаза оварда мерасонанд. Нархи мақсад бор аз кило вобаста мекунанд ва агар айноми канали мо гап занед ба шумо скидка арзон мекунанд. Маромад компанияка Yoqub ба шумо тавсия метиҳад, аз номи канали мо гап занед, скидка дорад, маромад албатта буртона роӣ кунед. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастаи бадрон ки Opel Astra G ҳастае ки дар кузуфи хечибек соли паравишаш 2006 соле ки сӯчориш бензини холия объем моторш 1.6 инжектора коробкаш механика ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин вагони сазидани ягон сарафина расход надорад. Кондитсионерш кор мекунад, дута электропакет, салон тоза, ҳама чи опшн дора мошин 2006 соли балон пачка ҳуҷҷат ва дискаҳои раднои мошини бадрон азиз, яъне ки бе ягон таъриф 2006 сол соли радноиша. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 64000 сомонӣ бадрон ки боз конкретан харидода муомила мешавад. Якум рақамошо рақамҳои Тоҷикистон аст, ахира 4 та 5 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои билайни инаша Тоҷикистон WhatsApp, Telegram пайваст доранд. ҳар рақамҳошон кор мекунад ва рақамҳои дуюмгинашда ҳам WhatsApp, ҳам Telegram пайваст дорад. خب مشیچه خرمه که همش زمانایی مقصد که برای خود به کامل مشی سایستانی واگونی اومده میگه بینن معامله میکنیم. شخصانی که نالی چه میگه میگه با یگون سو معامله میکنیم. اگر ماشینی برای خود خوین مرامت باشه مو ماشینی برای خود واگونی سایستانی بیشتر معلومات گیرین. دوستان عزیز، شما اگر هم خالی ماشینای فروشی، خانه، زمین، کوارتیر، یگان تکنیک، یگان محصولات، چیزی که برای فروختن باشه ما در رکلام میگذاریم. مرامت صورت معلومات در واتساپ ایمیل ما رو کنیم، ما در خدمت شما رکلام میکنیم. میگذاریم بعد دی ماشین فروشی. ماشین فروشی هستای بادرون که BMW 3 سریس هستای که سالی پرویشش 1993 سویچ گاز بنزین هر داش کار میکرد. موتورش 1.6 گفتیان کاروبکاش مکانیکا سایستان ماشین بادرون بهترین ماشین حجت دارد. ناو کداگه بالونش هم پاچکا خداوی 80% و 4 دیسکاوی молодёжный دوستان و سالنش هم توزیع که الکتروپاکت کانسادر ماشورات سروشنا میگه پول در کارش ماشین با نرخ ارزان میگه میفروشیم. ماشین این حال قرار دارد در شهر دوشنبه در بازار کوروان. نرخش میگه 27 با یگان سوم معامله میکنیم یا که با یگان ماشینای اکونومیش موتورشون پراستوی باشه میگه مقصد علیش میکنه. مقصد ماشینایی که برای کار رفتن یگان جای خیلی ماشینای اکونومی باشه میگه اگرم خیلی ماشین دوست باشین علیش میشود. شخصانی سومکت به نرخش میگه 27 یگان سوم معامله میکنه. ماشین چه بدرون 100% بالون پاچکا حجت دارد. خداوی 80% ماشین در دوشنبه در بازار کوروان داره. دو تا رقم هست که هر رقمشون 24 ساعت کار میکنه. یکمش رقم باویلو توجیکستان و دویمش رقمای مگافون توجیکستان. شخصانی که میخرن میگه اومده از پیش بینن یگان سوم معامله میکنیم.
BMW серияи дӯстон азиз, бештар маълумотои аниқ ва пурраша аз рақамҳои поимода маромад гирен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро ки мерседесҳои зайчика ҳастаи ки соли барои 6-1996 суди фурӯш газ бензин ҳардаш кор мекунад ва гази Euro-4 дорад. Абиё мотор 2 литраи коробкаш автоматаи саистани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. мошин мегӯяд хадовой дорад, коробка шудааст. краскаш мегӯяд 10 рӯз пеш мегӯяд чидаги аст дӯстон азиз. яъне ва мошин полни объёмни ҳамаш 100% кондитсионер, электропакет ва радиои краска мошинча қоидави тайёре барои ҳай кардан. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар автоцентре ва фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. шахсоне ки мехарем мегӯяд омода аз пеш бинен бо ягон сум муомила мекунем. мошинча нахаду мега 100%. хоб ин ами рақамҳои ҳисобшона ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошона WhatsApp пайваст дорам. шахсоне ки мехоҳед дар рақамҳошон занг занед, шахсоне ки мехоҳед дар WhatsApp нависед ва мошина аз пеш рафта бинен қачон муомила кунед. дӯстон азиз, лайкора мегзорем, фаромӯш намекунед ва агар имконият ки бошад навори моро дар WhatsApp имутон поделисаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро ки мошинои советский ҳастаи ки молодёжни ВАЗ 21011. соли барои 6-1973 ҳастаи ки сӯчориш бензини холия мега соҳибуш, моторуш мега экономни простой 1 литраи коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дӯстон азиз як хела ки дасти як одамда гаштесае. хоб мошин мега моторуш экономни бензини холия мега газ надорад. хоб нам дискаош фасоне ва балоншам ҳолати кори дӯстон азиз. дискаош престижни кадагӣ. хоб мошин мега срочно мега пул дар кора бо нархи арзон мефурӯше. ҳамагӣ 8000 сомонӣ мошине ки хелае ки даст як одамда гаштесае. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёво, нархаш 8000 сомонӣ баъдрон боз муомила мешавад. якумаш рақамҳои TCL Тоҷикистон 24 соат кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ки даша кор мекунад, инашда WhatsApp пайваст доранд. шахсоне ки мухлисои ҳамхали мошино ки ҳастен бо ҳамира ай пеш бинен ягон сум муомила мекунанд. мошин мега 100% фақат не ки ҳуҷҷатош бучидагае як ҳуҷҷат мекунед. хай дигарамаш краскаш нав, балон ва дискавои нав. бештар маълумот аз рақамошон. мегзарем ба панҷум техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ ҳастаи баъдро ки трактор срочная, трактор T40. тракторро мегӯяд пол оборот заводӣ мешавад ки тракторе ки хела дасти як одамда гаштесае. балоношам ҳолати кория 100% мега мегири фақат корта пеш мебарӣ. айни ҳол қарор дорад дар Ленинскрад ноҳияи Рудакида. нархша мегӯяд 21 000 сомонӣ аст. срочно мегӯяд пул дар кора бо ягон сум муомила мекунем. дута рақам аст ки ҳар дар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. якумаш рақамҳои ахираш 95 ва дуюмаш ахираш 19. дута рақам ҳар дар ай соҳибшона бадон азиз. трактор T40 саистаниҳои хуб пол оборот заводӣ мешавад дар Ленинский район дае. шахсоне ки мехаред наличи бо ягон сум муомила мекунад, маромад занг занед. дӯстон азиз, шумо дам агарам хай тракторои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, мошинои майда, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунем, мо ҳам хеле рекламача чотка мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро ки инам хеле лексусои ES 350 ҳастаи ки лексусои сафед, инам хеле солҳои 2007 сол баъдром. хоб сӯчориш бензини холия, объём мотор 3.5 литраи коробкаш автоматаи саистани мошин мега беҳтарин бадон азиз. мошин мега дар дуруни шаҳрда гаштагиае. мошин мега тоза американка мега соҳибшон бениҳоят мега тоза ва экономичнияе. электропакет, старсто, абагерев, сидение, дӯстон азиз, ҳама чӣ дора. мошин мега ҳам алишия, ҳам фурӯхта мешавад. кадоми сумка ки мегӯяд 110 та нархша бо савдо мешавад. кадоме ки ба ягон мошинои Toyota Camry D американка боша бо хуб ё ки ягон мерседесои Е-класс боша мегӯяд вариантона пешниҳод кунем. Toyota Camry D ва мошинои Е-класс тун азиз алиш мешавад. мошин хай кондитсионер, электропакет, радиока, балон, пачка, дискамаш молодёжни мошин ҳолаташ обшин беҳтаринае. айни ҳол дар Душанбе дар гипроземда мошин қарор дорад. 110 ташо мега конкретна харидор боша арзон мешавад ва алиши ба Camry ё ки Е-класс катӣ. дута рақам аст ки ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. агар ягон ҷоша маълумоташа нафаҳмида бошен, ин ҳами рақамҳода шумо занг занед ва маълумотои пурраша фаҳмода метиҳанд. ҳамчун алиша ҳамеша маромад. мегзарем ба ҳафтум техникаи фурӯшӣ.
газели фурӯшӣ аст баъдро ки гурзавои газел яъне газели боркаш соли 2004 солае ки бензин газ судифуриш абиё моторуш 4.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи баъдро газел хелаки даст як одамда гаштесай срочно мега пул дар кошта мега бо нархи арзон мефурӯша мега шахсоне ки мехара омада мега аз пеш биран просто мега соҳибаш мега дар Россия мега пул дар кошта мақсад ки фурӯш намода мошин мотор ҳамаш 100% айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 36 мега бо муомила мешавад омада мегад аз пеш бинед балоншам ҳолати корияе салоншам тоза радной краи сафед кузовшам тоза дӯстони азиз шахсоне ки гурзавои газел ки мехарен дар ноҳияи ёвона нархи 36 муомила мешавад якумаш рақамҳои TCL Тоҷикистон аст 45 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия ки нашон кор мекунад инашда WhatsApp пайваст дорам дӯстони азиз просто аз соҳибашон мегад Россия рафтания мега мақсад барои ҳамин бекорай мақсад ки мефурӯшам мошина дӯстони азиз хай ягон маълумот агар мо хато фаҳмида боша шумо занг занем мақсад ки маълумоти пурраша шумо фаҳмида метиҳам мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки Toyota Camry 2 аст ки светои сафед соли 2008 солае ки суифуреш бензини холия абиё моторуш 2.4 литраи коробкаш механика сайзтари мошин мега беҳтарин ай мошин мегад ҳамаи наворота дора абагреи сидени лиф сидениёш мақсад ки ҳамаш старт-стоп кондиционер хофарои ксенен обшу чихолои нав задни камера монитор андроид ва айвагон мегад гирифтагем як даст гаштаги ай 9 моҳ пеш мегад айвагон гирифтем дӯстони азиз хай бо чӣ мекунехтон нархша мега 120 тай баъдони азиз ки мақсад ки бисёр мегад арзон намешад яъне ки кам арзон барое ки мошин мегад тоза ай бисёр арзон намешад 120 таш мега ай шахсоне ки мехара мега омада бина ягон муомила мегӯяд бисёри баъд арзон намешад дӯстони азиз намехел маълумото наистиам мошин дар шаҳри душанбе айни ҳол нами рақамҳои мегафон аст ҳама ҷош кор мекунад ҳамаш радной аз худаш ай кожни салон ҳамаш комплектатсияи мақсад ки ай ҳамада беҳтаринош аст ай шахсоне ки мехарем маромад занг занед мегзарем ба наҳа мошини фурӯшӣ мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки Opel Astra J аст бо айтаи дига соли 2006 1999 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад абиё мотор 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад моторш мега 1.16 кондиционерш мега кор мекунад моторш мега беҳтарин коробка соз хадавои кадаги 4 балон пачка 1 сола документ хулоса мошина мегире мега фақат ҳай мекунӣ ягон камбудӣ надорад тоқа суми холи дар кора мега алиш намешавад ва савдош мега танҳо дар назди капотш мега ба телефон савдо накунед ҳамаш 100%. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 43000 сомонӣ ки бо савдо мешавад дӯстони азиз суръатҳои мошин хай камтарак аст барои шахсоне ки мехарем бо рафтахтон аз пеш бинен ина рақамҳошон мегафон 43000 сомонӣ савдо дорад дар шаҳри ваҳдат лайкора фаромӯш накунед гузоред ва агар имкона бошад навори моро дар ватсапи мо позитсияш кунед мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшии арзон аст баъдро ки Opel Astra F аст ки дар кузофи сида намхели светои металлик баъдро намхели металлики светай соли 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензин дорад мотор 1.6 литраи коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хай краскаш дар сурато уфтода аст 4 калпак ва балоншам ҳолати кори нашод ҳуҷҷат ва дигар чизош ягончи гуфтагӣ нест дӯстони азиз аки чашкош мақсад варӣ дора надора кафидага иша гуфтагӣ нест хай шахсоне ки мехарен хитон бо зангза пурса чихолош нав салоншам тоза беруншам соза обшим мошине хе дар сурат сост уфтесай нархшам мега 20 мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол дар территорияи шаҳри бухта шаҳри Қурғонтепада мақсад қарор дорад шахсоне ки мехарем маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред 93 солай 20 савдош мега дар назди капот ина рақамҳои билайнаш маромад бештар маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳои поёмда гиред мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки мошини молодежни советский ВАЗ 2109 соли 1999 аст ки сӯзишвориш бензини холӣ мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника баъдон азиз хай мошин мега соза балоншам ҳолати кори средни яъне 40% 50% салоншам хой обши як тозагӣ мекунеша барое ки хела чанги хок доштае
нашуд дигар маълумотош ягон чӣ накута фақат мошин мегӯяд соза мегӯяд омада бинен нархша 7500 сомонӣ мошин айни ҳол дар ноҳияи қабодиён қарор дорад 7500 сомонӣ бо муомила дорад. خب دو تا رقم هست خیلی کدام تو که می‌خریم بیشتر معلومات چقدر دوستان عزیز نمی رقم‌های تیسل خیلی تا راستیش ایش بافیم کارم میکنه خوش نمونه و این تو قنمی سیلدا زنگ زنه میگذاریم بعد 12 ماشین فروشی باز یک ماشین فروشی молодежь нас بدرونکی советский ВАЗ-2107 светои сафед соли бароишаш 2004 сола ки 34 бензини холия авио мотор 1.6 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега дар ҳолати хуби техника ҳуҷҷатош мега бучдага балоншам ҳолати кория хай радной краска сафед мошин айни ҳол мега дар шаҳри душанбаи пойтаҳт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ ки боз муомила мешавад шахсоне ки мехариданд рақамошо рақамҳои мегафона 24 соат кор мекунад омада мега аз пеш бинем бо арзон када метиҳем дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки ВАЗ-2107 ва бари шумо закази кадагитон рақамошо мега кор мега сирош мега пул дар курай мошин мега судастай хай камбудиш рафта аз соҳибашон бинед дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.